субҳи 10 июл бо ширкати намояндаҳои мақомоти тоҷикистон, коршиносон ва намояндаҳои созмонҳои байналмилалии муқими шаҳри Душанбе маросими видо бо Георгий Кашлаков баргузор шуд. Георгий Кашлаков, собиқ муовини раиси шӯрои вазирон ва мушовири калони раиси ҷумҳури Тоҷикистон, рӯзи 7 июл бар асари сактаи қалбӣ аз олам даргузашт. ӯ 81 сол дошт. дар суханрониҳои кӯтоҳ ширкаткунандаҳо нақши Георгий Кашлаковро дар рушди иқтисоди Тоҷикистон ва тарбияи мутахассисони арсаи энержияи кишвар ишора намуда, таъкид доштанд, ки ҳатто баъд аз фурӯпошии Иттиҳоди Шӯравӣ вай кишварро тарк накарда ва то охирин лаҳза ба суди Тоҷикистон хидмат кардааст. ин буд, ки бархе иштирокчиён Кашлаковро бачаи Русияи тоҷикӣ шуда унвон карданд. Человек, который воспитал стольких людей, работая в разных сферах нашей инсоне ки чӣ қадар мутахассисони соҳаҳои гуногунро дар Тоҷикистон тарбия кард. Вай геолог буд, энергетик буд, вай олим буд, педагог буд. пеш аз ҳама вай як инсони комил буд. 2 ҳафта пеш мо ҳамроҳ дар кафедра суҳбат доштем. чашмонаш медурахшид ва вақте дар бораи тарҳу барномаҳои оянда сухан мегуфт. аз он сухан мегуфт, ки ҷавонон чӣ қадар таҳсил доранду метавонанд дар оянда пешбарандаи давлат бошанд. ҷасади Георгий Кашлаков дар қабристони масеҳии канори Душанбе ба хок супурда шуд. Георгий Кашлаков соли 1936 дар шаҳри Екатеринбург ба дунё омада донишкадаи политехникии Тошканро хатм кардааст. Кашлаков аз соли 1974 сардори раёсати геологияи Тоҷикистони Шӯравӣ ва аз соли 1984 ноиби аввали раиси шӯрои вазирон ва соли 1991 вазири саноату захираҳои моддӣ буд. Георгий Кашлаков дар оғози солҳои 90 ба ҳайси раиси кумитаи иқтисоду ояндабинӣ низ кор кардааст. вай дар солҳои бознишастагиаш ба ҳайси устоди донишгоҳи Славянии Тоҷикистону Русия фаъолият дошт ва раҳбари кафедраи иқтисод ва менеҷмент буд. Шодмон Ятим, Радиои Озодӣ, Душанбе.